ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардуи азиз апашкоа макаса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 10 августи соли 2025 ҳазору рубли урусӣ баробар ба 116 сомонӣ. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак морроӣ кардагӣ ҳанӯз барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. Бардуи азиз, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон, нархҳои арзон гарени бисёрай. хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунед ва форатон ки мисол видеои ма шумо да барава дар канал Бардуи азиз подписатсия кунед ки мисол ма видеои нав кардам телефони шумо да мерава. ва ягон кас реклама дошта боша мошин, замин, хона, квартира, ҳамин рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp дар мо равон кунед. Мы дар видеои оянда рекламаш мекунем. Анак мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Бардуи азиз, мо эълон аз сар мекунем, бо диққат гӯш кунед. Якум як квартираи арзона гап мезанем. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Айнӣ, доми 10 ошиёна. цуни азиз, духонага квартира дар 3 ошиёна қарор доштай, 68 метри квадратия. цуни азиз, квартира ремонт надора, яъне ки коробкаи ана дар бари коллеҷи Саодат, рӯ парои литсеи технологӣ, дар наздики донишгоҳи Носири Хисрав. Бардуи азиз, қарор доштай ҳамин квартира. ана нархи квартира бардуи азиз чихеле ки дар рӯи экран навистагиам 430 000 сомонӣ мега. 430 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардуи азиз, да ҳамин рақамҳо занг бизанен ва да ин рақамҳо ҳам WhatsApp дорад. цуни азиз, марҳамат занг бизанен харидори аниқ. бардуи азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як мошини беҳтарина гап мезанем. бардуи азиз, Opel Astra H будай, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 кор мекуна. абъём мотораш 1.6 беванусай мега. абъём мотораш 1.6 беванус. коробкаш механика. цуни азиз, як сола ҳуҷҷат доштай. балонош мега як тахминан 80%. цуни азиз, балонош будай. хадавоиш зури бадай. цуни азиз, абагреф сиделни дора, ана мултирул доштай, сиди салом будай. цуни азиз, мотор коробкаш намега 100% мисол кафолат метавӣ. мотор коробкаш мега 100%. цуни азиз, мошин боварӣ айда, мақсад мошини таҳдони боварӣ то Россияра мега гарантӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархаш 57 000 сомонӣ. бардуи азиз, номерои телефонашда WhatsApp ҳам дора. марҳамат занг бизанед. дар видеои пешина бисёри бардор дар комментария нависта буданд ки ягон замини арзон аз шаҳри Ваҳдат шавад монед. марҳамат, бардуи азиз, не аз замини арзон мо дароӣ кардагиам. бо диққат гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пишти молбозор, кӯчаи Якатов. 5 сотиқ замин аз. цуни азиз, айда параи замин битон рехтагия чихелек да сурат десен. ҳамсоё мисол доран, ҳамсоё зиндагӣ кардесан. овсвеч ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош мега 100%. мактаб, магазин, молбозор наздик будай. бардуи азиз, нархи замини фурӯшӣ 73 000 сомонӣ бо муомила мешава, яъне ки бо арзон мекуна. номерои телефонаш аст, марҳамат занг бизанед харидоро.
бардурои азиз мегзарем ба чорум эълони имрӯза ана дари видео квартира ҳам ҳастаи. бардурои азиз хонае десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабизда қарор дорад. соҳиби хона маълумот дагие ки хона дар шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабизда қарор дорад. ҷои беҳтаринай ана 2 сотиқ замине чуни азиз назди таксиё магазин мисол ҳама чӣ наздикай. чӣ хеле гуфтем 2 сотиқ замин 3 дархона баня ошхона ҳоҷатхона дорад чуни азиз об дорад свет ҳам доштай ҳуҷҷатош 100%ай. хона барои зиндагӣ кардан меган 90% тайёрай. ана нархиш 180 000 сомонӣ. илтимос кардагия ки фақат харидорои аниқ занг бизанен. бардурои ки апашкое ки гуфтабдем квартираи шаҳри Ҳисор мон марҳамат бардурои азиз гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор 8 микрорайон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 40 квадратай. доми навастройка квартира ремонти нав кардагия чуни азиз. соҳиби квартира маълумот додия ки салому алайкум ана квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор бардурои азиз дар 4 этаж қарор дорад 8 микрорайон пеши бозор. духонага чуни азиз ана ремонт кардисам бардурои азиз 5 рӯз пас ремонтча полни мисол падключ карда метаҳанд. нархш чуни азиз 279 000 сомонӣ бо як камтар арзон мешавад. 279 000 сомон квартира дар шаҳри Ҳисор. марҳамат занг бизанед. бардурои азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза як квартираи арзони дигара гап мезанем. ана мақсад ҳам фурӯшӣ будай ҳам духонага боша болои сумету мега бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши Ленинский район. селхозтехникада будай якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 30 квадрат чуни азиз ремонти квартира нав будай. соҳиби квартира маълумот додия ки хонаи фурӯшӣ якхонага дар ноҳияи Рӯдакӣ селхозтехникада назди бозорча дар наздики мактаб садик мисол наздик будай бо духонага иваз карда мешавад мега ягон духонага боша болои сумет мега чуни азиз нархи квартира 270 000 сомонӣ мега. марҳамат занг бизанед харидоро. бардурои азиз аз куҷое ки мисол хона ё замин ё квартира дар кора комментарада бинависен. ана дар видеои пешина бисёри бардуро гуфтабуданд ки ягон квартираи шаҳри Кӯлоб ам бимонед. марҳамат бардурои азиз нагӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 10 микрорайонда. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 30 квадрат чуни азиз ремонташ нав будай. соҳиби квартира маълумот додия ки ана ремонти хушрӯ кардагия мега чуни азиз лави раҳ 10 микрорайон. ана доми кафе болои мантуда мисол ами территорияда қарор доштай. нархи квартирае ки тамошо кардесен 285 000 сомонӣ мега. 285 000 сомон бо як камтар арзон мешавад. марҳамат занг бизанед харидоро. бардурои азиз мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Яким Советский. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 23 метри квадратия чуни азиз доми навастройка квартира ремонти нав кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додия ки якхонагаи фурӯшӣ дар ана беморхонаи Яким Советский мисол ами территорияда қарор доштай об барқ ҳуҷҷат дора мактаб боғча мағоза бозор дорухона истгоҳ мисол ами чизо наздик будай чуни азиз. нархи квартирае ки тамошо кардесен 350 000 сомонӣ чуни азиз. 350 000 сомонӣ. касе харидорем бардурои азиз ана числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанед. хуб бардурои азиз апашкои баднавори ана мошин хона ва квартираҳои имрӯза аз куҷое ки мисол мошин хона ё квартираҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд бардурои азиз. ана маъқул шуда боша барои пешравии мо як дона лайки бепала бижиқен. касе дар канали мо меҳмонем бардурои азиз ҳатман подписатсияра бижиқен ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. ин поён дар бардурои азиз кнопкаи подписатсия ва ягон кас реклама дошта боша мошин замин хона квартира ҳами рақамҳои десен танҳо дар ватсапш бинависен. мо дар видеои оянда насиби иншоалло рекламаш мекунем. то видеоҳои оянда бардурои азиз хаяка дар комментария рақами 5 бинависен. хай.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.